Ассалом, духтарако созед нағзен саломати хубай боз ҳам магазини 50 сомона омадагем ҳам қадар буракои хушру бисёр овардиян духтаро 50 сомон бовар мекунен ҳозир ворид мегардем ма аз дохил шумода умумӣ карда нишон метим бо ҷудогонаам навор мегирем ҳатман тамошо кунен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-ум 12-ум дарвоза мешавад магазини рақами 49 ҳар он чизе ки мебинед ин магазинда бинен интихоб чихе зиёдай ҳамаш 50 сомони ай бовар мекунен ҳам хушрӯй борошон мана аз ҳамин навараждиёни сар карда то 8 солара размер меёбен ина марамат барои духтаракотон барои писаракотон либос дар кор боша ҳатман анами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен худшон шумода доставка мекунанд мана доставкаам доранд инчунин ман страничкашона отметить мекунам инстаграмда страничкашонам ҳастай 50 сомон мана диден чизе ки мегирен 50 сомон штагай ҳатман страничкашонро омада хабар гирен подписатсия кунен уҷада бо тез новинкаошона мемонанд аксияошона эълон мекунанд аз уҷаям бехабар намонен бисёри бад дар бораи анамин намуд ва яко пурсида будем духтаро палточа гӯем мира рубашка гӯем ғавсака ки хушрӯа ина марамат бо омадагиай камш монда ҳами бори навда омад алакай камш монд ҳам начосдорш ҳастай ҳам беначосша 50 сомон бовар мекунен духтаро ҳам хушрӯчаан ки аз ин бори чандум шид пафтор омадестай барое ки нарасидестай бисёриёда марамат ина духтаро ай чанд сола ту чанд солара омад айда то 5 солара ҳозир омадай размерои калон марамат духтаракои хушрӯ биёен айпеш бо бинен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-ум 12-ум дарвоза ряди магазинои шишагӣ 49 магазин рақами 49 рақамашон аст дар рӯи экран страничкашонам отметит кардагим бинависен бо катихчон ҳам суҳбат шавен чизеша ки нафаҳмидед пурсен бо мефаҳмонанд инами намудам амоая инамучам ҳастай диден ва духтароира бинен чихе хушрӯчаяй 50 сомон бовар мекунен ҳам қафасонакан ҳозир бо дигар намудошам нишон метиҳем бори новинка омадагия ина 50 сомон ира диден чихе хушрӯчаяй иам двойка иҷада ҳозир чанд намуд омадагия ира бинен бо двухниткаи материалаш брукошон клёш ана ин намудам хушрӯ ва иша бинем бо ира светка доштай духтарако марамат 50 сомони каддо меша мегирен ина барои духтаракотон 50 сомон вариантои беҳадам хушрӯча омадагиай бозори Корвон иша бинем бо вилветай бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-ум 12-ум дарвоза 49 магазин ряди магазинои шишагӣ мешава магазин рақами 49 ана инамучам ҳастай диден хушрӯ ае ки нишон додем ина свечам будай диден бирюзовыш ина ёш бо гӯшак доштиян диден вайш материалаш вилветакай хулас духтарако биёен омада натонен ма рақамошонам мемонум бинависен катихчон ҳамсӯҳбат шавен барои доставка хичона бо пурсен доставка доранд интихоб бисёра инами магазинда чизе ки мебинен ваяй 50 сомонай бовар мекунен ина беҳад хушрӯ борошон фасон бори чандум шид ма иҷара навор мегирам борошон борои зурай арзонай ана двойка мана двойка духтарако двойкачара хушрӯгиша диден 50 сомон бори новинка омадагиай 50 сомон алакай надиден вариантои баҳорӣ овардиян беҳад хушрӯ чанд намудаш аст духтариша ҳозир навор доштем ина бо бачагиёш ино ҳамаш беначосанд двухнитка вилвет ам хеле материал дошт хушрӯае идвойко марҳамат аз ин бо чанд тарасветка будай бачаги марамат нархошон 50 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро ина намудам бинен ҳозир истенаминам хел нишон тиен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-ум 12-ум дарвоза духтаро ина иша бинен чихе хушрӯай байни 11-12 магазин рақами 49 ряди магазинои шишагӣ духтарако анами чизе ки мебинен двойкачаҳои фасон ҳамаш 50 сомонӣ шидагиай марамат биёен бо айпеш тамошо кунен иша бинен хушрӯгиша материалш аҷоиба ё шута мепӯшонанд кӯдакда ҳечи намешава ина иша ишта фасон бо подбренд будиян диден 50 сомон ҳамин магазинда ҳар он чизе ки ҳаст 50 сомон аиҷа духтаришам ҳастай размерои майдаям ҳастай ҳамаи чи доранд 50 сомон
خشرگی دویکچه بینین تماشابینا اینا باری نوینکای بهاری اومده عجیب فسونکای ماتریالشون دوخ نیتکا نرخشون یک تا 3 ساله بوده نرخشون 50 سومون مرامد اینا کس در کورای به حد خشرو صفتاش هم خچم 50 سومون اینا بینین چه خشروه بزاری کروان طرفی تیلو بزار بینی 11 و 12 دروازه دخترو 49 مگزین ریادی مگزین های شگی برای معلومات بیشتر این رقمشون هست نویسین باش مدام میفهمونن دستافکا دوران ایره بینین کودکانای فسان من عجیب بود دستافکا از 2 تا 3 تا بولو دستافکا میکنن نمرمت در کار باشه انتخاب کنن ایجاد هم انتخاب زیاده که همه نمودش هسته 50 سومون چیزی که در این مگزین است 50 سومونی کردگیان این نمودش بینین با 50 سومون مرامت ایش دخشروش ایش دخشرو ایش بینین با و ایش بوی قیار که خشروه برای کودکو مرامت 50 سومون ایشم 50 سومون هر اون چیزی خلاص میبینین در این نقطه سودا 50 سومونه نوارجدیون میپرسین این لیبوسکای فسانی ویازنی خوشرو دخترکو 50 سومون هم قصفتاشون بو نغزای مرامد اینا کس در کورای هم دخترونه هم پسرونه ایجاده هسته 50 سومونی بزاری کروان طرفی تیلو بزار مرحمت بیاین بین 11 و 12 دروازه دخترای شوینین عجیبه بین 11 و 12 مگزین رقم 49 حتما اومده تماشا کنین دخترا بروشون به حد بسیاری همه چیزی که در همین مگزین هسته کودکونه 50 سومون در این نقطه سودا شما تا 8 ساله را قریب رزمیر میوبین مرامت انتخابی واسه با نرخ ارزان در همین نقطه سودا ای دویکچه را بینین دخترای خوش رو چای نگاه کنین تیگریفکا обромадай да кудако анам хе платишкай фасон бо качон нам хе хчон вай дорана свитерча доран беҳад хушру 50 сомон ин чунин анаи тройкоям ҳамаш 50 сомон яй ин нуқтаи савдо да бори навинка бисёр омадай хостум шумо да навор гирифта нишон тим духтарако нигоҳ кунен чизе ки мебинен ина 50 сомон беҳад фасонак то 3 солара размер доранд бозори корвон тарафи ира бинен чӣ хушрӯ тарафи тило бозор тамошо бинони азиз байни 11 12 дарвоза 49 магазин риади магазинои шаги иша бинен ва иқа хушрӯване ҳамаи ҳамин двойкачо ҳамаш бори нав мана иша бинен тройкаяй 50 сомон ҳамаш навинкаи духтаро и 6 фасон и 6 фасон не ира бинен бо мана сердечкаша бобинен ҳамаш 50 сомони духтаро омада натонен нависен хучон шумо да дастафка мекунанд дастафка доранд ира бинен охи қахшручай тройкачай фасон бори навинка омадай 50 сомон духтарако марҳамат метавонен барои фарзандотон харидорӣ кунен мана ин цветчам ҳастай 50 сомон ягон каста туҳфа мебарен беҳтарин туҳфае бовар кунен ина 50 сомон бозори корбон ҳозиҷада чанд намуд доранд ана ин намудо курткача дора бо 50 сомон бовар мекунен акция рафтесай ҳама либосора 50 сомонӣ кардагиян ин магазин аслан 50 сомонае арзон метиҳам борошона мана мараман нигоҳ кунен двойкачои хушрӯ ҳамаи ҳамино 50 сомон шидагиай иша бинен бо чӣ фасонай 50 сомон духтарако бозори корвон тарафи тило бозор байни 11 12 дарвоза мешава магазин рақами 49 риади магазинои шаги иҷада интихоб бисёрай аз иҷа ман навор бисёр гирифтагим медонен ина марамат борои навшон омадагиай бо метавонен биёин аз анами навинко харидорӣ кунен куртачоям омадай диден 50 сомон